қисми панҷуми романи Фирдавсӣ. Баҳс бо имом. рӯзи дигар вай бо баҳонаи аёдати холаи занаш, ки бемор шуд, ба шодоби ҳамсоя равон шуд. Абудулафро, ки ба дидани устод омада буд, ҳамроҳ гирифт. омадани ровии ҷавон айни муддаост. ӯ метавонад шахсан гувоҳӣ диҳад, ки Абдунабӣ дар Тус толибилмони мадрасаро аз хондани достони Зол ва Рудоба манъ мекард. ба намози пешин ҳар ду дар масҷиди Шодоб ҳозир шуданд. ҷамоат ҷамъ буд. ҳама ба ҳурмати шоир даст ба пеш гирифтанд. нишастагон ба по хестанд. маълум ки дар ҳама замонҳо дар кишварҳои ба истилоҳ мусулмонӣ халқи оддӣ ба шоирон қариб ки нисбати валигӣ ва соҳибкароматӣ онҳоро иззату икром мекарданд. бештарини шодобиҳо баъзе достонҳои шоирро дар қироати ҳамдеҳагиёни босаводашон шунида буданд. Абдунабӣ шоирро дида ҳайрон ва гӯш ба занг шуд. Фирдавсӣ бо вай бо чеҳраи кушод салом алейк кард ва гуфт: ба аёдати бемор омада будам. иҷоза диҳед фаризаро дар пушти шумо адо кунам. марҳамат фармоед, бо рӯи хира ҷавоб дод имом. баъд аз намоз вақте аз масҷид баромаданд, Фирдавсӣ бо овози аз муқаррарӣ баландтар, то ки ҷамоат ҳам шунаванд ва бар ҳасби одати худ якбора ва рӯйрост гуфт: ҷаноби Охунд, шунидам шумо дар ҷомеи тобирон талабагонеро, ки машғули хондани қиссаи Зол ва Рудоба буданд, танбеҳ дода аз хондани он қисса манъ кардаед. намозхонҳо, ки ҳаракати пароканда шуда доштанд, ин гапро шунида боз истоданд. гап воқеаи нав ва ғалатӣ буд. Абдунабӣ чашм аз чашми Фирдавсӣ канда, сӯи Абудулаф теғи нигоҳ кашид. имкони инкор нест, шоҳид ҳозир аст. имом марди миёнсоли ниҳоят қаддарозе буд, ки қадди Фирдавсӣ ба зур то нӯги риши ӯ мерасид. он қадди дароз бо он риши дароз туғи мазорро мемонд. шоире, ки дубайтии зеринро гуфтааст, шояд ба ҳамин гуна марди қаддарозе муроҷиат карда гуфта бошад: эй хоҷа, дарозест расидааст ба ҷое, ки аз аҳли самовот ба гӯши ту расад савт. гар умри ту чун қадди ту будӣ ба дарозӣ, ту зинда бимондиву бимурдӣ маликулмавт. Абдунабӣ бо лаҳни истиғноомез ҷавоб дод: бале, танбеҳ кардам. ба ҳар ҳол саҳни ҷомеъ ҷойи қироати қиссаҳои оташпарастон нест. ҳам мусалманон он гоҳ қиссаҳоро нахонанд беҳтар. Фирдавсӣ суоли дигар дод: ҳамчунин шумо бандаро ба маҷуспарастӣ гунаҳгор карда, ба шайхи бузургвор шикоят бурдаед? ҷавоби суол чунин буд: ҳар як мусалмони содиқро дар ҳифзи имони хеш ва дини мубини ислом ва шариати он кушо будан ҳам фарз ва ҳам суннат аст. охунди киромӣ, биёед биншинему як каме дар ин боб суҳбат бикунем, таклиф кард шоир, то дурустии даъвои шумо ба ин мусалмонон ошкор бишавад ва агар дар нигошоти банда хатое рафта бошад, банда ба шарофати шумо аз он хато огоҳ бишавам ва ислоҳаш бикунам. мардумон бо ҳаваси шунидани мунозираи шавқовар зуд дар чамани саҳни масҷид давра гирифта нишастанд. Фирдавсӣ ҳам нишаст. акнун Абдунабиро ҳам аз нишастан чора набуд. мехостам бидонам шумо дар нигоришоти банда чӣ чизи хилофи шаръ ва дин мушоҳида кардед? сари суҳбатро боз кард шоир. Абдунабӣ ба шарҳи эродҳои худ шурӯъ кард.
гуфтори ӯ пур аз ибораҳои муғлақи арабӣ ва таркиботи муҳмали лафзӣ буд. имом фазлфурӯшӣ мекард, то мардумон бинанд ва донанд, ки вай олим аст. он чи дар мусаннафоти шумо ба мушоҳида расид, аввало тамдеҳ ва тамҷиди маҷусия ва габрия буд, ва ин дар замири банда, ки мусалмони содиқ ҳастам, муҷиди истеъҷоб ва эътирозот гардид. садое аз ғайб ба сами банда мерасид ва он шояд садои фаришта буд, ки мегуфт: ҳон эй мусалмон, бохабар бош, ки мутолаа ва симои ин қабил мусаннафот ва ин нав қисас муҷиби ихтилои имони ту мешавад. шоири киромӣ маҷусони бадкешро тамдеҳ карда, эшонро соҳибдилу соҳибфазлу соҳибкамол хонда ва ба баъзе ҳатто ақлу ҳуши мубадонро нисбат додаанд. дар ин ҷо ба миёни сухани имом давида абудулаф аз ҷо бархост. маъзарат мехоҳам, гуфт: ҷаноби охунд, албатта меҳроби кобулиро дар назар доранд. ин мисраҳо дар бораи ӯст. гӯянда аз ёд хонд. ба боло ба кирдори озодсарв, ба рух чун баҳору ба рафтан тазарв. дили бихрадон дошт мағзи радон, ду кифти афлону хуши мубадон. ба чеҳру ба болои ӯ мард нест, касаш гӯи ӯро ҳамовард нест. ва дар охир мазҳабашро намегӯям, вале худаш ҳам ба андом, ҳам бо хушу хират ва хулқу атвор инсони комиле будааст. пас гуноҳи шоир чист? гӯён ровӣ ба ҷояш нишаст. хуб, оё ҷоиз аст, ки як нафар мусалмон ба он ба дини заҳокнажод чунин мадҳу сано бихонад? сӯи абудулаф гардан ёзонд имом ва худ ҷавоб дод: на, ҷоиз нест. ҷоиз нест, такрор кард ӯ, ва боз яке аз насвони заҳокнажодро шоири киромӣ ончунон васф карданд, ки бешак муҷиби фасоди ахлоқи қориву сомеъ нашудан наметавонад. абудулаф боз ба по бархост. боз маъзарат мехоҳам, гуфт. манзури ҷаноби охунд албатта рудоба духтари меҳроби кобулист. ва боз шеърхониро оғоз кард. зи сар то ба пояш ба кирдори оҷ, ба рух чун баҳору ба боло чу соҷ. бар он суфту симин ду мушкин каманд, сараш гашта чун ҳалқаи пойбанд. рухонаш чу гулнору лаб нордон, зи симинбараш руста ду норвон. ду чашмаш ба сони ду наргиз ба боғ, межа тирагӣ бурда аз пари зоғ. ду абрӯ ба сони камони тироз, ба рӯи пур пӯшида аз мушки ноз. агар моҳ ҷӯй ҳама рӯи ӯст, ва агар мушк бӯй ҳама бӯи ӯст. сари зулфи ҷаъаташ чу мушкин зиреҳ, фиканда аст гӯи гиреҳ бар гиреҳ. 10 ангушт бар сони симин қалам, барӯ карда аз ғолия 100 рақам. биҳиштест сар то сар ороста, пур ороишу ромишу хоста. шунавандагон ҳардам баҳ-баҳ гӯён сар меҷунбониданд, аз шеъри рангину сухани намакини шоир ҳаловат мебурданд. деҳотии кӯҳансоле овоз баровард: он духтар монанди аноҳид будааст. шунида будам, аноҳидро дар авасто худованди рудҳо ва киштҳо гуфтаанд ва ӯ шабеҳи зеботарин духтаре будааст. фирдавсӣ гуфт: ниёгони мо кунтабаони хушкидидамоғ набуданд. мардумони хушзавқ буданд, ки зебоиро дӯст медошта ва мепаристиданд. имоми шодоби кунтабъони хушкидадимоғро киноя аз худ дониста барафрӯхту чин ба абрӯ оварда қариб дод зада сӯи шоир хитоб кард:
инсоф диҳед охир ин алфоз гӯянда шеъри хондаи абудилафро дар назар дошт. бо ин шева аз забони як нафар ринди ҳавасбоз шоиста мебуд ба унвони зане ки он ринд толиби мувонасат ва муошарат бошад бо вай гуфт ва боз дар бораи он ки чунин ашъор сабаби фасоди ахлоқ ва заъфи имон мешудааст варсоқӣ хонд, аммо ин дигар тамоман хилофи завқу ҳаловате буд ки тӯдаи мардум аз шеър ва аз қироати абудулаф бурда буданд. онҳо имоми худро ба сабаби рафтору кирдори ношоиста ки зикраш дар болотар рафт бад медиданд ва акнун гуфтори ӯ дар бораи ашъори дилангези шоир дар онҳо ҳиссиёти нохуши наздик ба нафрат тавлид карда буд. дигар ба гуфтори ӯ касе гӯш намекард. абдунабӣ ба манзили худ баргашт. аламзада буд, ба танг омада буд, намедонист чӣ кор кунад. имом дар пеши чашми ҷамоати худ шарманда ва беобрӯ шуд. акнун имоматӣ чӣ мешавад? зудтар, ҳарчи зудтар назди шайх абулқосим бояд рафт. бояд аз вай маслиҳат пурсид ки чӣ бояд кард. бедимоғ ва хиратаб ба ҳуҷраи шайх ворид шуд. дар пойгоҳ зону зад, фурсате сархаму хомӯш нишаст. чӣ воқеа охунд? пурсид абулқосим. чаро ғамгин менамоед? ҳодисае рух дод магар? ҳодисае тамоман хилофи интизор ва хеле нохуш сари ҳасрату надомот ҷунбонд имом ва пас аз он воқеаро як ба як нақл кард. тавре нақл кард ки фирдавсӣ дар он воқеа ҳамчун як шахси пуриддаои камхират арзи вуҷуд менамуд. шайх ҳикояти дарози дарҳамбарҳами ӯро то охир хомӯшона гӯш кард ва баъд гуфт: гуноҳ ба фирдавсӣ нест, гуноҳ ба шумост охунд. корро саҳл ангоштаед. гуфта будед ки ба фалсафию карматӣ будани фирдавсӣ далелҳо доред. куҷост он далелҳо? ситоиши соми зардуштӣ, васфи хиратмандии меҳроб, шефтагӣ ба ҳусну ҷамоли духтари ӯ? баҳ баҳ, охир инҳо далел намешаванд ва агар шаванд ҳам далелҳои сустанд. фармуда будем қиссаҳоро амиқ мутолиа бикунед, маънои ниҳоии абёдро дарёбед. дузди манора аввал бояд чоҳ биканад. бо фирдавсӣ дар мунозира шудан кори осоне нест. вай донишманди гузарост, ҳаким аст. қиссаҳоро ба мо биёред, бубинем шоир онҳоро барои чӣ назм карда ва манзураш чист. абдунабӣ зол ва рудоба, рустам ва суҳроб ва баъзе қиссаҳои дигарро ба абулқосим овард. шайх он қадар ба мутолиаи онҳо шавқманд шуд ки гаштаю баргашта мехонду боз ҷӯёи достонҳои дигар мешуд. ба атрофиёнаш мегуфт: бузург суханварест ин фирдавсӣ, вале афсӯс ки истеъдоди худододашро ба васфи бадкашон сарф мекунад. агар ба васфи набию васиъ, фотимаи заҳро ва авлоди эшон сарф мекард, ҳаққо ки мартабаи пайғамбарӣ меёфт.